афандира гӯш кӯ, гӯшот меҷима. Марҳамат. Як рӯз бачаи афандира медизам, бачаи афандира медизам бандитҳо. Баъд хай бандитҳо дар ҳамин афандӣ занг мезананд, ки мо ба чита диздагим, ҳамин қадар пул биёр. Яъне ки 500,000 сомон пул биёр. Баъд афандӣ мегӯяд, ки чӣ хеле бачаам, созай, нағзай? Мега ҳо, бачаат созай, нағзай? Мега охи шикамаш серай, нағзай, ҳечка ғамаш наметиҳам. Мега не, созай, нағзай мега. Хурду хӯрок 3 вақт нағзай мега. Баъд хай афандӣ мегӯяд, ки биё хай набошам, мега и бачаи дигари ма қади хадам биё бар, мега дар инҷа мега дар карантин мешинем, мега хурданӣ нест, мега биё морам бар қадитон, морам биё бидиз бар, мега. Мегзарем ба дигар афандӣ. Мурғовӣ қати мирғ разбор мекунанд. Мурғовӣ мегӯяд, ки мурғовӣ синни мирғ мегӯяд, ки тухми ман мега дар бозор қадри қиматаш мега 1 сомону 20 дирҳам мега. 1 сомону 20 дирҳам. Баъд синни мирғ мегӯяд. Баъд хай мирғам мегӯяд, ки тухми ту дар бозор 1 сомона мега. Баъд хай мирғ синни хай мурғовӣ мегӯяд, ки охи гӯш кун, мега бисёр гап зад мега аями мега беҳад мега гузарондӣ. Мо мега барои 20 дирҳам хумона намедаронем, мега.